идомаи ахбор. бо назардошти эълон шудани пандемия вобаста ба хуруҷи коронавируси нав дар кишварҳои ҷаҳон ситод оид ба пешгирӣ ва мубориза бурдан ба ин бемории хатарнок ташкил гардиданд. Новобаста аз он ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бемории COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст, вале тадбирҳои пешгирикунанда аз бемериҳои сирояти дар ҳамаи ташкилоту идораҳо ба роҳ монда шуда, бо лавозимоти ташхисӣ ва маводи антисептикӣ таъмин мебошанд. гузориши хабарнигорони мо. риояи гигиенаи шахсӣ таъминкунандаи саломатӣ барои ҳар фард аст. Дар заминаи ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба устувор намудани роҳҳои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ хоса коронавирус дар мамлакат имрӯз дар ҳамаи сохторҳои соҳаи тандурустӣ гурӯҳҳои корӣ ташкил гардидааст. равона намудани 100 нафар донишҷӯ ё худ гурӯҳи волонтёрони донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино барои фаҳмонидани аҳолӣ аз роҳҳои пешгирии бемориҳои сироятӣ заминаи устуворест дар таъмини солимии сокинони мамлакат. волонтёрҳои донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон 100 нафар дар тамоми мактабҳои ҷумҳурии ноҳияҳо корҳои фаҳмондиҳӣ анҷом дода истодаанд ва онҳо роҳҳои паҳншавии бемории коронавирусро ки ба воситаи салом кардан ба воситаи алоқа мегзарад фаҳмонда истодаанд ва тарзи пешгирӣ намудани он ки сари вақт шустани дастҳо, тарзи шустани дастҳо, ниқоб пӯшидан, тарзи ниқоб пӯшиданро ба онҳо фаҳмонда медиҳанд. аз шаҳрвандон тақозо мегардад ки ба гуфтаи гурӯҳи волонтёрон аҳамият дода пӯшидани ниқоб, зуд шустани дастон бо собун ва истифодаи саривақтии маҳлулҳои антисептикиро фаромӯш насозанд. рӯи дигари пешгирии бемории коронавирусӣ ин риоя намудани дигар талаботҳои санитарию гигиенӣ, беҳдошти шахсӣ ин ки гигиенаи шахсӣ, яъне ки тез шустани дастҳо агар имконият бошад бо собун ва ба ғайр аз ин агар имконият бошад ба дигар маводҳои безараркунанда. раванди таълим ва омаду рафти донишҷӯёну дигар корафтодагон низ дар донишгоҳи мазкур таҳти назорат қарор дода шуда, коркарди саривақтии утоқҳои ҳамаи шӯъбаҳои он аз ҷумлаи тадбирҳоест бехатариро таъмин менамояд. хушбахтона дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолати гирифторшавии ҳеҷ як шаҳрванд ба коронавируси нав ва ё COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст. ин маънои онро надорад ки мо бояд беаҳамиятӣ зоҳир намуда ҳолати санитарию гигиениро риоя накунем. усулҳои пешгирӣ аз паҳншавии ин беморӣ ва ё вируси хатарнок ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардаву ҳазорҳо нафарро ба мушкил ва садҳо каси дигарро ба марг мувоҷеҳ намудааст, аз ҷониби табибон ҳамарӯза фаҳмонида мешавад. танҳо аз мо риояи талабот тақозо мегардад. истифодаи маводҳои безараркунанда дар вақти пок намудани мизи корӣ дар корхона ва ошхонаву хонаҳои истиқоматӣ, алалхусус утоқҳои дандонпизишкӣ, сартарошхонаву кошонаҳои ҳусн ва ғайра ҳатмӣ мебошад. Навобаста аз он ки мо ҳамаи асбобҳои яктарафаро истифода мебарем, инчунин аз маҳлулаи антисептикие ки барои пешгирии бемориҳои сироятӣ омода шудаанд, аз ӯ истифода мебарем ки аз вирусҳои сироятӣ ҳам худамонро ва ҳам беморонро ҳимоя мекунем. ҳамаи тадбирҳои андешидашуда аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати тандурустиву дигар сохторҳои он танҳо ба хотири пешгирӣ аз ворид гардидани вируси нав аст. зарур аст ин нуктаро мо шаҳрвандони мамлакат ба хубӣ дарк намуда беҳангомаву таҳлукаандозии мардум баҳри пешгирии саривақтии COVID-19 дастаҷамъона мубориза барем. Садраддин Сироҷдин, Қобили Ҷурахон барои барномаи ахбор.